در رویه همبستگی و حسن اعتماد дар ёз саммити изтирории арабӣ ва исломӣ баргузор гардид, ки дар он масъалаи буҳрони Фаластин ва роҳҳои қатъи ҳамлаҳо ба Лубнон баррасӣ шуд. раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар ин нишаст суханронӣ намуда мавқеи Тоҷикистонро оид ба ташкили давлати мустақили Фаластин таъкид кард. барои иштирок дар ин нишасти муҳими арабии исломӣ Эмомалӣ Раҳмон давоми ҳафтаи охир бори дуюм ба кишварҳои арабӣ сафар кард. ما قرار پارلمان اسرائیل را درباره منع فعالیت اگنتی امداد رسانی و کاریابی با آوارگان فلسطینی سازمان ملل متحد نقض آشکارای حقوق بین المللی می‌سازد. нишасти изтирорӣ ки ба ҳалли буҳрони Фаластин бахшида шуда буд, роҳбарони як қатор кишварҳои мусулмоннишин аз ҷумла Туркия, Миср, Сурия, Узбекистон ва Қирғизистонро низ ба ҳам овард. аммо ба гуфтаи таҳлилгари масоили ховари миёна Али Ализод, ин гуна саммитҳо борҳо баргузор шуда натиҷаҳои чашмгире надоданд. имрӯз як вазъияте аст дар Фаластин ки аз дасти мардуми араб, аз дасти мардуми мусулмон, то ҳатто аз дасти кишварҳои 150 кишваре ки барасма шинохтан Фаластина ҳариги ҳеҷ чиз намеяд. чунки имрӯз исроил ки қувваи ҳарбӣ худша дорад, қувваи сиёсии худша дорад ва пуштибонои бузург дорад, имрӯз ба ҳеҷ як пешниҳоди на араб, на мардуми мусулмон, на кишварҳои дигар розӣ намешавад, розӣ шудани ҳам нест. дар давоми соли ҷорӣ Эмомалӣ Раҳмон қаблан 2 маротиба ба Қатар ва 3 ноябр ба Кувайт сафар карда буд. ҳар як рафтани мо ба мисли як қатраи оби аст ки дар болои санг мечакад оҳиста оҳиста, чунки кишварҳои арабӣ ба мо ҳамчун як кишвари секулярӣ, ҳамчун як кишваре ки гӯем бо Русия ҳамроҳ буд ва бо Аврупо дигарҳо ҳамкорӣ дошт, он қадар кишвари чин нест, диққатҷалбкунанда нест. барои ҳамин ҳар рафтани президенти мо ба онҳо исбот мекунад ки аввалан ки мо як гӯшаи кишварҳои исломӣ ҳастем, мардуми мо мусулмон ҳастанд. Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба парлумон 28 декабри соли 2023 таъкид намуда буд ки Тоҷикистон ҳамкории худро бо кишварҳои ҷаҳони ислом тақвият хоҳад бахшид. афзоиши таваҷҷӯҳ ба кишварҳои арабӣ дар ҳолест ки нигарониҳо аз нуфузи рӯзафзуни Чин дар минтақа бахусус дар Тоҷикистон зиёд садо медиҳад.